достони кули тоҷикистон дар вокуниш ба хабари расонаҳо бо нашри акисорот мегӯяд нафари боздоштшуда дар Москав барои садама дар роҳ ҳамноми Ислом Анварзода собиқ ноиби достони ноҳияи Фирдавсӣ аст, на худи ӯ. Дар изҳорот омадааст, дар садамаи рухдода дар воқеъ шаҳрванди Тоҷикистон Анварзода Ислом Кабир санаи таваллудаш 10 июни соли 1988 иштирок намуда дар мақомоти прокуратура кор намекунад ва ба корманди собиқи он Анварзода Ислом иртиботе надорад. Қаблан расонаҳои русӣ аз боздошти ду зодаи Тоҷикистон хабар доданд, ки рӯзи 26 июн дар километри 22 МКАД шоҳрои асосии атрофи Москав пойга ва мошинро таъқиб намуданд. Зодагони Тоҷикистон савори ду мошини Кия дар шоҳроҳ мошини Шевролеи ронандаи руси 29 соларо таъқиб намуда онро мехарошанд ва аз ронанда талаб мекунанд, ки худравро манъ кунад. Ронандаи Шевроле фирор намуда ба полис дар ин бора арз кардааст. Дар пай ронандагони Кия дастгир шуданд ва аз онҳо Валии Нурзуллоеви 34 сола ва Ислом Анварзодаи 33 сола ном бурда шуд. Боздоштшудаҳо худро дар ин ҳодиса гунаҳгор намеҳисобанд. Хабаргузориҳои русӣ навиштанд, ки Ислом Анварзода ҳамон додситонест, ки мошини ӯ тобистони соли гузашта ба садама дучор ва боиси марги овозхони маъруф Баҳром Ғафурӣ шуда буд. Дар сафороти Тоҷикистон дар Москав зимни суҳбат бо Азия Плюс оиди боздошт ва ё иштироки Ислом Анварзода дар қазияи ахир изҳори бехабарӣ карда буданд. Додситони кули Тоҷикистон мегӯяд, дастгиршуда ба собиқ корманди онҳо рабте надорад.